Салом дӯстон ва боз як барномаи нав барои пулкоркунӣ дар телефон ба таври автоматӣ. Силка барои скачат кардани барнома дар поёни видео мешавад. Ва барои пулкоркунӣ мо сар шава ва онҷа начат навиштагаем, кнопкаи начатро интихоб мекунем ва пулкоркунӣ мо сар шид. Ними рақамҳоро интихоб мекунем ва мо дар реклама нишон метавад. Ва ина рекламаро нишон дод. Реклама 30 сония мерава ва барое ки мо пул бисёртар кор кунем, ягон баннерро интихоб мекунем. Вақте баннер дарафт 5 ё 10 сония местем ва бо обратно меоем. Вақте таймер будшид мо 300 очко мегирем ва ина 300 очко мо кор кардем. Агар ҳамин корро намекардем, мо 70 очко кор мекардем. Ва ина баланси ма 4220 шид ва барое ки мо ба таври автоматӣ кор кунем, мо силка макрос дар поёни видео мешавад. Шумо телеграм намедуред, ин макросро скачат мекунед. Вақте скачат карде плей маркеда медуроед, хай боҷа силкаи ҳамун барномаам дар поёни видео мешавад ва ин Mac Android-а скачат мекунед, установка мекунед дар телефонтон. Баъд ҳаминҷа экспорт импортро интихоб мекунед ва хранилиша интихоб мекунед ва ҳамун файле ки ай телеграм скачат кардем, макрос, ҳамун макросро шумо мекушоед ва ай тарафи дасти рост ай поён ҳаминҷа гирёнаш мекунед ва ини боло дар Mac Android иҷа ин галочкаро гирён мекунед ва ишам ҳам хеле гирён мекунед иҷа дар дутаи болоро. Ва ина знаки настройка биромад. Мо ҳамин настройкаро интихоб мекунем ва мо дар рекламаро нишон метавад ба таври автоматӣ. Ва ина ман ҳеҷ кор накардесам, телефон худаш ҳамин рақамҳоро интихоб кардесай ва ҳозир мо дар реклама нишон метавад. ҳамин хел бо рекламаро худаш маҳкам мекунад ва ба ҳамин хел ба таври автоматӣ мо пул кор кардан мегирем. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.